Роҳбари нави вилояти Суғд бо чӣ машҳур аст? Шаҳрвандони Тоҷикистонро дар зиндонҳои Русия оҳиста оҳиста ба қатл мерасонанд. Қирғизистон, раис ҷумҳури нав мехоҳад исломи мӯътадилро пеш бубарад. Чӣ тавре ки хадамоти матбуотии раис ҷумҳур хабар медиҳад, 13 январи соли 2018 Раҳмон дар шимоли Тоҷикистон таҳрифи кадрӣ гузаронд. Ба мансаби раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзодаро, ки пештар дар мансаби раиси кумитаи давлати идораи замин ва геодезии ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекард, таъин намуд. Ёдрас мекунем, ки Раҷаббой Аҳмадзодаи 47 сола бо мавқеи зидди исломии худ машҳур мебошад. Моҳи феврали соли 2016 ӯ ҳамчун раиси шаҳри Хуҷанд ба хадамотҳои мутобиқ буда фармудааст, ки ба ҳар як маҳалла даромада масҷидҳои гӯё зиёдатиро, ки дар масофаи 100 метр аз якдигар ҷойгир шудааст, ба чойхонаву сехи дӯзандагӣ табдил диҳанд. Инчунин ӯ ҳамчун мухолифи пӯшидани ҳиҷоб машҳур мебошад. Айнан ӯ расман баромад карда бо баҳонаи ҳиҷоб либоси аҷнабист аз занҳои шаҳри Хуҷанд талаб намудааст, ки онро тарк кунанд. Шаҳрвандони Тоҷикистон, ки дар қаламрави Федератсияи Русия бо парвандаҳои ҷиноӣ бофта шуда равонаи зиндон шудаанд, бо муносибатҳои ғайриинсонӣ дар ҷойҳои маҳрумият аз озодӣ рӯбарӯ меоянд. Ҳамин тавр, ҳафтаи гузашта хешутаборон ва наздикони якчанд шаҳрвандони Тоҷикистон, ки дар зиндонҳои Русия мӯҳлати адои ҷазо менамоянд, бо шикоят ба таҳририяти хабарҳо муроҷиат карданд. Дар ҳамсӯҳбат бо хабарнигори хабарҳо, ҳамсари маҳкумшуда Шарипов Аҳмад, номаш тағйир дода шудааст, оиди шароити шавҳараш чунин нақл кард. Шавҳарам ҳамчун қосид дар шаҳри Москав кору фаъолият мекард. 3 сол пеш аз тарафи кормандони ФСБ дастгир шуда, ӯро дар фаъолияти экстремистӣ айбдор намуда, 17 сол ба зиндон маҳкум намуданд. Айби ӯ дар он буд, ки мусулмони риоякунанда аст ва адабиётҳои динӣ мутолиа мекард. Пас аз дастгир шави, ӯ бар зидди ҳамватанонаш нишондодҳои бардурӯғ надодааст. Ғайр аз он, ки 17 сол аз озодӣ маҳрум намуданд, ӯро ба Сибир равон карданд ва дар камераи изоляционӣ ҷойгир намуданд. Иловатан, вақте ки ман хостам ба ӯ либоси гарм интиқол намоям, зеро ӯ дар Сибир аст, ба ман гуфтанд, ки то 6 моҳ нагузарад ба ӯ чизе интиқол кардан ман аст, мегӯяд ӯ. Мусоиби дигар низ ба хабарҳо нақл намуд, ки бародари ӯро низ бо айби экстремизми динӣ ба Сибир равон карданд. Инчунин ӯ шикоят карда гуфт, хадамотҳои қудратии рус ҳамаи мусулмонони маҳкумшудагонро қасдан ба Сибир рӯй мекунанд, то ин ки онҳо дар онҷо аз шароити ғайриинсонии нигоҳдорӣ азият кашида ҳалок шаванд. Чӣ тавре ки мушоҳида намудем, корҳои зерин нисбати мусулмонони муҳоҷирони меҳнатӣ аз Тоҷикистон буда, барои фаъолияти динияшон татбиқ карда мешавад. Санаи 5 январ раис ҷумҳури Қирғизистон Сооронбай Жээнбеков дар вохӯрӣ бо раиси комиссияи давлатӣ оид ба корҳои дин Заирбек Эргашов иброз намудааст, ки мехоҳад исломро таҳти секуляризм ҷорӣ намояд. Ба ақидаи раис ҷумҳур, сиёсати давлат дар соҳаи дин бояд бар асосҳои давлати дунявӣ такя намуда бурда шавад. Инчунин ӯ қайд намуд, ки бояд дар байни аҳолӣ ташвиқоти маҳз исломи мӯътадил бурда шавад. Бояд корҳои оид ба бардоштани маърифати аҳолӣ дар соҳаи дин пурзӯр гардонида шавад. Иҷрошавии барномаи ягонаи таҳсилот дар мадрасаҳо ва дигар муассисаҳои таҳсилотӣ сахт назорат карда шавад, иброз намуд раис ҷумҳури Қирғизистон. Заирбек Эргешов аз тарафи худ ташаббуси раис ҷумҳурро дастгир намуд ва оиди иҷрошавии консепсияи исломи мӯътадил дар сиёсати давлат солҳои 2014-2020 маълумот дод.
Айни замон оиди такмилдиҳии заминаи қонунгузорӣ барои танзимдарории соҳаи дин дар кишвар корҳо бурда мешаванд. Иброз намуд ӯ. Мутахассисон қайд мекунанд ки исломи мӯътадиле, ки аз тарафи режимҳои секуляристии Осиёи Марказӣ маҷбуран талқин шуда истода, дини қалбакӣ буда, барои фоидаи вазъи сиёсати имрӯза ва барои манфиати ин ё он диктатор аст, ва аз фаҳмиши аслии ислом, ки мардуми ин минтақа ҳазорсолаҳо ба он соҳибанд, хеле дур мебошад.